Вазифаи ҳунарпеша ин аст, ки рӯи саҳна барояд ва тамоми душвориҳову мушкилиҳои зиндагиашро фаромӯш кунад ва хотири тамошобинро, бинандаашро шод бинамояд. Ва агар ин ҳунарпеша боз ҳаҷвнигор бошад, талабот 10 чанд аст. Барои мардуме, ки дар толор нишастааст, фарқ надорад, ки ҳаҷвнигор чӣ ҳолу ҳаво дорад, чӣ мушкилот дорад, дар пушти хандаҳои ӯ чӣ гуна гиряҳо пинҳонанд. Тамошобин омадааст, ки нишинад, дар лаҳзаи тафреҳ бихандад, вақташро хуш кунад. Ва ҳунарпеша низ кӯшиш мекунад, ки алорағми ҳамаи ашкҳову ғуссаҳову ғамҳову дардҳо табассумро маҷбурӣ дар лабонаш ҷо бикунад ва ба мухлисаш бигӯяд: «Салом». Мо низ ба шумо ин замон, бинандаҳои азиз, салом мегӯем. Барномаро аз толори мебели «Алфемо», воқеъ дар кӯчаи Бухорои шаҳри Душанбе, 32-34, шурӯъ мекунем. Меҳмони барномаи мо нафаре ҳаст, ки пушти ҳар як табассумаш ғам ниҳон аст, ғусса ниҳон аст. Ва шудем, ки таклифи моро пазируфт, омад. Шарифзода Абдулло Абдӣ, роҳбари гурӯҳи ҳаҷвнигорони «Маҳфилоро». Сипос мегӯем бар шумо ва саломи ҳамаи бинандаҳоро ба шумо мерасонем. Саломат бошанд. Ба ҳамаи бинандагоне, ки ҳозир моро тамошо мекунанд, арзу сипос, саломи худро мерасонам. Ман мехоҳам, ки гапро набарему наёрем, дақиқан аз мушкилот ҳарф бизанем. Ман дар расонаҳо дидам, ки фарзанди шумо бо мушкиле дучор шуд. Мехоҳам дар бораи ин мушкиле ҳарф бизанем. Чӣ шуморо маҷбур кард, ки рӯи ниёз биёред ба мардум, то шуморо кӯмак бикунанд? Ростӣ, ака Орзуҷон, ҳамин як духтарчае, ки мо, Марьямҷон, ки мана 20-уми моҳи март ҳамин сол ба синни 2-солагӣ қадам мегузорад, се бор ҷарроҳӣ шуд. Ду бори аввал вақте ки ҷарроҳӣ шуд, ҳамун ягон маблағе, ки ман мақсад доштам, сарф шуд ва дигар ягон манбаи даромад набуд. Рости гап, ки ин, масалан, пандемия, ки тамоми дунёро фаро гирифта буду, бисёр корҳои мо, масалан, гӯем ки 90% корҳои мо, яъне гӯем ки надошт манбаи. Лағв шуд. Бале, бале. Аз ҳамин хотир дигар баъзе бародарҳое, ки масалан ҳамкорӣ мекунем, чи дар филмҳо, чи дар саҳнаҳо, ва ҳамин маслиҳатро доданд, ки акои Абдулло, биё, ба хотире ки як духтарчаро аз даст додӣ, масалан, як фарзанди дигар, писарчаро аз даст додӣ, камтарак нисбати ҳамин духтарчатам камтар беаҳамиятӣ карда истода. Акаҷон, биё, мабодо шавад, ки баъд ҳамин пои духтарчаро бибуранду баъд ҳамин доғ дар дил бимонад як умра баъд. Ана, Абдуллоҷон, чаро бояд пояшро бибуранд? Чӣ маризӣ дорад духтари нозанини шумо? Мақсад, дар пои духтарчаи ман гӯё ки аз рӯи гуфти ҳамон духтурҳое, ки пештар ҷарроҳӣ карданд, гӯё ки ҳамин зукоме, ки ҳаст, зуком гӯё, чӣ мегӯянд, таъсир расонд. Таъсир расондааст. Пои вай аз тарафи ҳамин чап дар пояш гӯё ки зардоб ҷамъ шуда бошад. Вайро ҷарроҳӣ карданд, ду бор ҳамин ҷарроҳиро карданд ва бори сеюм боз хостанд ҷарроҳӣ кунанд. Ман ҳайрон шудам, гуфтам: «Бесир, ман як рафта бирам, бифаҳмам, чӣ гап аст». Баъд, ростӣ, тӯли 37 рӯз, масалан, дар Турсунзодаву баъд дар беморхонаи, яъне қарияи болое, ки ҳозир «Шифобахш» номгузорӣ шудааст, он ҷо овардем. Моро маслиҳат доданд, ки ҳамон ҷо баред. Ва хай, боз гӯем ки рентген кардан, дигар дигар корҳо, гуфтанд, ки ин бемории остеомиелит аст. Остеомиелит. Бемории устухон. Устухон боди, ба қавли Абуалӣ Сино, инро боди устухонхӯрак мегуфтанд. Бале, остеомиелит. Бале, бале. Аз ин хотир ҳам остеомиелит ва кӯдаке, ки масалан 2 сол надорад, агар, масалан, се бор ҷарроҳӣ шавад, сеюм бор боз ҷарроҳӣ шуд. Аз ин хотир дигар ки маблағ Акнун роҳи наҷот чи аст, Абдулло? Рости, роҳи наҷот ҳаст. Ҳамин духтурои худмонам бисёр беҳтарин, масалан, мутахассисҳо ҳастанд дар қарияи боло. Ман гуфтам, «Шифобахш», Сафаров Абдулло, устоди бузург, писарашон Баҳодурҷон беҳад ранги фарзанди худашон. Умуман, ҳамаи беморҳо аз онҳо розӣ ҳастанд, ки хел бемориро табобат мекунанд. Не, ман шунидам, ки шумо тасмими кӯдакро ба хориҷ бурданро доред. Ана инаша баъд бо бадтар ба ман гуфтанд, ки хай, масалан, камтар дили ҳамун кӯдак гӯё калон шуда истодааст. Аз ҳисоби дарди остеомиелит? Шояд аз ҳамин ҳисоб аст. Гӯё ки дар дил ягон сурохӣ. Яъне роҳи муолиҷааш дар тибби муосир ҳаст? Ҳаст, роҳи муолиҷааш ҳаст. Ба ман як одам гуфт, ки масалан Дар назди чашми инсон, вақте инсони солим, яъне маъюб мешавад, дар назди чашми мо одами солим маъюб мешавад. Ягона роҳи наҷот чи аст? Маблағ аст ва ҳамун чизҳои лозимае ки ҳаст барои, масалан, барпохезондани ҳамун бемор, фақат маблағ. Анами танқисии маблағ маро Шумо фақат танқисӣ аз ҳисоби маблағ? Аз ҳисоби маблағ дорам. Ҳамин чиз агар бошад, ҳамун кӯдака гуфтанд, аввал охир худо. Гуфту шунид кардед бо касе дар хориҷ, бо мутахассисони хориҷӣ, чун шумо кӯдакро мехоҳед ба хориҷ бубаред? Як духтарак аз ҳамин ҷо, апаи Дилором. Аз ягон ташкилот? Не, вай бемор доштааст духтарчак, бемории дил, бемории дил. Вай гирифта бурдааст дар Москва. Масалан, кӯдак аллакай роҳ мегардад. Бурдан ба хотире ки дар ҳамин ҷо ҳастам мутахассисон худамон, фақат гуфтам, маблағ бошад, ман дар ҳамин ҷо табобат мекунам. Лекин боз яду бародаро гуфтанд, ки хай, хуб асту, лекин биё вай кунем, ба хотире ки бо чӣ қадар ҳамин бемории дил аз ҳисоби чи аст ва ҳамин масалан, ҳамин чӣ мегем, мулоҷии сар мегем, ҳамин ҷо майнаи сар, мисол, намедонам, ҳамин ҷо бояд аз рӯи гуфти духтуро бояд ки, масалан, сахт бояд шавад. Ан духтарча ман 2 сола аст, масалан, гап мезанад: дадаҷун, масалан, аяҷун, обте даркат поча, уф, яда. Подай. Устухони болои сар ҳанӯз мулоим аст, мисли кӯдакони навзод? Мулоим аст, мисли кӯдакони навзод. Агар не, кӯдаке ки роҳ мегашт, роҳ мегашт ва гого меафтид, гого меафтид. И ҳам меҳмонӣ рафтану гуфтанд, ки ҳам кӯдака мо бояд ҷарроҳӣ кунем. Марам хел воқеа аз меҳмоние ки рафтагиан, гуфтанд, ки духтур бурдем, пош варам кардааст. Акай Абдулло, гуфтанд, агар мо ҳамира ҷарроҳӣ накунем, ин зардоб мегирад, устухонда мегузарад, гангрена мешавад, почаро мебурем. Як якбора одами солима ба падар ҳамин хел мегӯянд, масалан, кадом ҳолата гирифтор мешавад одам? Ма гуфтам: акаҷон, шумо медонед, гуфт, ки мо шумо мешиносем, ҳамин чие ки вай мешавад, сарф мешавад, мо мекунем, баъд шумо ҳамаша мекунем, мо бояд кӯдака наҷот диҳем. Хай, ҳамин кора кардам. Ман миннатдор ҳастам аз ҳамаи духтурони худмон, ман миннатдор. Ва ҳоло тасмим доред, ки ба хориҷ бубаред, агар маблағ пайдо? Агар маблағ пайдо шавад, акаи Орзуҷон, ба хотире ки, масалан, баъзе модараш зиқӣ мекунад, масалан, баъзе, масалан, модари худман, мисол, худман барои фарзанд дилам месӯзад, ки, масалан. Ман медонам, аллакай шумо муроҷиат кардед ба мардум, то кӯмак кунанд. Ягон суратҳисоб кушодед? Як суратҳисоб кушодам. Рости гап, ҳамин мардум дар ҳақиқат вай карданд. Агар бар шумо дурӯғ бошад, Худованд рост аст. Масалан, агар гӯям, ки дар 37 рӯзе ки дар ду беморхона пеш аз ҷарроҳӣ буд ва 27 рӯзе ки дар хона буду, баъд омада, баъд ҷарроҳӣ кардем бо сеюм бор, масалан, ҳамин 60-70 ҳазор сомоне ки камкам ҷамъ шуду, мо сарф кардем барои беморӣ, чизҳое ки лозиме буд, мо сарф кардем. Ягон ҷои вай нест, пӯшида нест. Анакун дигар ҳамон манбаи даромад нест. Рости гап, ман як мошин дорам, агар мумкин равад, 1000 доллар, лекин ба 1000 доллар, масалан, ба мутахассисони Чанд сол аст, ки кӯдак бо ин ранҷ гирифтор аст? Ман ҳамин шашум моҳ мешавад, 6-ум моҳ. 6 моҳ. Ҳамин кӯдак ман аввал аҳамият надодам, рости гап. Хай, инҷа гуфтанд, ки хай, баъд оҳиста оҳиста вай мешавад, лекин аҳамият надодем. Намедонам, рости, хай, бо корҳои эҷодӣ банд. Хай, мо мерем, бега мебиёем, мисол. Шумо иҷоза медиҳед, ки мо суратҳисоби шуморо дар зернавори барнома нишон бидиҳем? Шояд нафарони хайрхоҳ аз Тоҷикистон ё ин ки аз қаламрави дигар кишварҳо омода бошанд, ки ба шумо кӯмак кунанд ба қадри имкон. Шояд, ман мутмаинам, ки одамони хайрхоҳ зиёданд ва дар доираи имкониятҳои худ ба Абдулло кӯмак мекунанд. Иҷозат медиҳед? Дуруст аст, Исоҷон, Орзуҷон, дуруст мегӯяд. Ман ростӣ ин корро кардем. Вақте мондем, як нӯҳ нафар одам, ман ин доғам дар дил мемондааст, бо одам камтар зиқа мешудааст. Масалан, шумо мара занг мезанед, мегӯянд: акай Абдулло, барои духтарчаи шумо чанд ҳазор доллар лозим? Ман мегӯям: рости, ман намедонам. Мегӯянд, якним ду сол табоба дорад, ин бемории дурудароз аст, остеомиелит, яъне боди устухонхӯрак, то оне ки устухонро мехӯрад, устухонро метарошанд, тоза мекунанд ва барои барқарор шудани устухон чӣ қадар уколҳо, масалан, капельҳои қимат лозим аст, калсий, масалан, зиёд лозим аст, ки вай устухон пурра шавад ва вай дар якним ду сол бо ҳамон ҷарроҳӣ неса ҷои худашро гирад. Ман инро гуфта наметавонам. Хай, шид, акаҷон, мо 5000 доллар, хай, як 7000 доллар, як нӯҳ одам марам хеле, рости гап, гуфту ҳамин кор нашуд, нашуд. Ба ҳамин хотир камтар зиқам шудаму шояд гуфтам, ба иззати нафси ман бозӣ кардан, лекин ман миннатдор ҳастам, шояд ваянам ягон коре баромад. Шояд, зиқ нашавед. Инсоне ки барои Кӯмак кардан омода аст, ҳеҷ вақт дар ин бора ҳарф намезанад, хайр кардаашро овозаи дунё намекунад, бе ягон чуну чаро, бе ягон ҳарфу савол, масалан, кори хайри худро анҷом медиҳад. Ба ҳар сурат мо медонем, ки масалан тифли шумо мариз аст ва ин факт аст, ин факт аст. Дар пеши ин факт бояд ки таслим шавем. Шумо гуфтед, ки ду кӯдаки дигаратон низ гузашт, аз ҳамин маризӣ гузаштанд. Вай сол надошт, масалан кӯдакҳои, бале, ана бо бачаки ҳо, ана бо ини бачаки, ки мисол Муҳаммадҷон мегӯям, бачам бо айвай акай калониш, агар вайҳо, агар Худованд масалан мехост, месуданд, масалан. Тифли дигар ҳам навзод буд вақте ки фавт кард. Ваям. Ана аслан чанд фарзанд доред шумо, Абдулло? Ман, рости гап, ҳозир се фарзанд дорам ҳозир. Се фарзанд. Муҳаммадҷон, Аҳмадҷон, Марьямҷон. Марьямҷон. Ва Марьямҷон мариз аст. Марьямҷон мариз аст камтарак. Абдулло, ман аз забони бархе аз ҳунармандон фаҳмидам, ки шумо тасмими роҳандозӣ кардани консертеро ба хотири ба даст овардани маблағ гирифтаед. Оё дуруст аст ин? Бале, ин дуруст аст, акай Орзуҷон. Ман хостам, ки биё, агар ҳамин ҳунармандоам, масалан, инсонҳои хуб зиёд дорам, дар байни ҳунармандо одамои хуб ҳастанд, ки ба хотири кори хайр ҳамон ҳунари худро дариғ намедоранд. Ман хостам, ки як консерти, масалан, ҳам барномаи ҳаҷ ва ҳам, масалан, мусиқӣ, ҳам суруд, ҳам рақс дар ҳамон барнома бошад, мардум биёяд, як тамошо кунад, ҳам як истироҳати бо фароғат барад ва ҳам аз ҳамон, масалан, билете ки харидорӣ бигузоранд барои сиҳат шудани Марьямҷон. Бале. Оф, хеле душвор аст барои ман ҳарф задан, вақте ки кӯдак мариз аст. Муайян шуд, ки кай баргузор мегардад ин консерт? Ҳамин ростӣ то ҳозир рӯзаш муайян шудааст ё не? Рӯзаш ака гуфтем, ки рӯзи чорум. 4 апрел? Бале, 4 апрел. Дар куҷо? Дар Филармонияи давлатӣ гуфтем, дар Филармонияи давлатӣ. Лекин ҳанӯз дақиқ нест, шояд ягон тағйирот шавад. Шояд ягон тағйирот мешавад, агар нашавад, баъд маълум мешавад. Ба ҳар ҳол, Абдуллоҷон, иҷоза медиҳед, ки мо то ба замони танзим шудани ин барнома маълумоти дақиқ агар пайдо шавад роҷеъ ба консерт, дар барнома ҷо кунем, то мардум биёянд? Ҳатто як нафаре, ки чипта мехараду ба ин консерт медарояд, фикр мекунам, ки як қадаме мегузорад ба сӯи сиҳатшавии Марьямҷон, як ҳиссаи хурдакаке мегузорад барои шифо ёфтани Марьямҷон, не? Бале. Агар муайян шавад рӯзи консерт, то замони танзим шудани барнома мо бо сатри равон ё ин ки бо ягон навори алоҳида дар дохили ин барнома ҳатман маълумот хоҳем дод бар шумо. Ва Абдуллоҷон, бигӯед, ки дар ҳамин ҳолу ҳаво, дар ҳамин шабу рӯзе, ки ин мусибат ба сари хонаводаи шумо омадааст, ба сари шумо ва ҳамсари азизи шумо омадааст, баромадҳо ҳастанд? Баромад мекунед? Ростӣ, чӣ гӯям? Гоҳ гоҳ мебинем, ки консертҳо аллакай баъди пандемия баргузор мешаванд. Гоҳ гоҳ ҳастанд баромадҳо. Баромадҳои ман, ростӣ, ман ҳамон Наимҷона бисёр эҳтиром мекунам. Як барнома дошт, медониёне, дар ҳамон ман баромад кардаму ростӣ дигар ҳамон гурӯҳе ки дорам, ман тӯли 4 моҳ, 5 моҳ аст, ки мақсад қариб ки нагирифтам, баромад накардам. Рӯи саҳна наёмадед бо ин мусибат? Не, наёмадем, ростӣ. Мушкил аст бо мусибат рӯи саҳна омадан. Мақсад, мерам хонада, акай Орзуҷон, ҳамон духтар ба ма суруд мехондам, мисол мегуфтам: «Амита детали ки дола». Ҳамин мехонам, тамоми Ҳисору, Кӯлобу, Данғараву, Ёвону, ҳама ҷоро мехонам, мегӯм, ба вай рақс кардан мегирам, хеле хеле хеле. Яке местум, ба нигоҳ мекунам, мегӯм: «Фақат Абдулло дора ҳамита детал ки дора». Баъд дар беморхонаи хеле вайро оғӯш гирифтам, хеле «ҳамита дада кидала, ҳамита дада кидала» гуфт. Дӯстони азиз, нуқта намегузорем, вергул мемонем ва ҷумлаи баъдиро идома медиҳем дар барномаҳои баъдӣ, дар барномаҳои оянда. Аз ҳамаи онҳое, ки дар қалбашон Меҳр ҷой дорад. Ба ҳамаи онҳое, ки дар рӯбарӯи мушкилоти Абдулло намехоҳанд бетарафӣ зоҳир кунанд, мегӯем, ки дар ин шабу рӯз ин марди эҷодкорро дастгирӣ бикунед. Ва мо низ то ҷое имкон дорем, аз ҳамаи восита, аз ҳамаи роҳҳо истифода мебарем, то Марьямҷон шифо ёбад. Медонед, муҳим нест, ки кӣ аст волидайн, ҳунарманд аст ё ин ки як ронандаи таксӣ аст, ё ин ки як марди оддӣ аст, ё ин ки як инсони бонуфуз аст, ин муҳим нест. Муҳим ҳамон кӯдак аст, кӯдаке, ки орзуи зистан дорад, кӯдаке, ки мехоҳад ба воя бирасад, мехоҳад рушд кунад, мехоҳад баробари дигар кӯдакҳо таҳсил бигирад ва ояндаи худашро бисозад. Мо ҳатман як барномаи дигар бо иштироки Абдуллоҷон таҳия мекунем. Ҳатман мебинем, ки Худованд чӣ гуна рӯзҳоро пеш меорад, ва Худо кунад, ки ин мушкилӣ, сояи ин андӯҳ аз сари хонаводаи Абдулло дур шавад. Ва агар дур шуд, сипос мегӯем ба Худо ва боз як барномаи дигар бо иштироки Абдуллоҷон таҳия мекунем. Ва ман аз Абдулло хоҳиш мекунам, ки Марьямҷонро дар барномаи баъдӣ биёрад, агар Худо моро ба он рӯз бирасонад. Сипос. Ва маълумотро дар бораи консерт ва дар бораи суратҳисоби Абдулло ман дар зернавор навишта мекунам. Агар имкон дошта бошед, кӯмак кунед. Ин буд «Ногуфтаҳо» бо Шарифзода Абдулло Абдӣ, роҳбари гурӯҳи ҳаҷвнигорони Маҳфилоро. Сиҳатманду сарбаланд бошед, дӯстони азиз. Барномаҳои баъдиро мунтазир бошед.